Салом ба тамоми мардуми мусулмон. Салом ба тамоми Тоҷикистон. Ба фарорасӣ иди моҳи шарифи Рамазон ҳамаи шуморо табрик гуфта, барои шумо тамоми хушёи зиндагиро орзу дорам. Бигзор ҳама вақт сарбаланд бошен ва дар ёди ватан бошен. Ҷон ватанам Тоҷикистон. Ватанам Тоҷикистон аст. ҷон ватанам Тоҷикистон аст. Саломат бошем бародарони азиз, сарбаланд бошен. рӯзи иди моҳи шарифи Рамазонро ба ҳаматон боз ҳам табрик мегӯям. ҳама вақт сарбаланд бошед. бародарони ғариб, дар канали мо подписатсия кунед, поделитсия кунед видеоро. касе ки нав омад аст, албатта фикру ақидаҳои худшо дар поён нависа дар комментария. мо кӯшиш мекунем ки комментариёро бисёртар бихонем. саломат бошем бародаро. лайк фаромӯш накунед. дар шаҳри Екатеринбург мо худ дӯсте блогер ҳастем аз Тоҷикистон. шояд ки бисёр бошад. мо дӯсте касро мешиносем. яке аз Садои умед аст, дигаре Рамазон аст. саломат бошед. аз номи ин бародаро кулли муъмину мусулмонро ва мардуми Тоҷикистонро ба рӯзи моҳи шарифи Рамазон ки тамом мешавад имрӯз ва иди моҳи шарифи Рамазон аст, табрик гуфта ба тамоми мардум тамоми хушёи зиндагиро орзу дорам. марҳамат, колокольчика зер кунед.